салом, шарҳи имрӯзаи нишастҳои матбуотиро ман Наҷиба Муродбекова пешниҳодатон месозам. Гулсода Маҳмадчо, ректори Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон, зимни нишасти матбуотӣ аз таъсиси пажӯҳишгоҳи тиббии бунёдӣ гуфт. ӯ зикре дошт, ки дар ин пажӯҳишгоҳҳои навтаъсис 5 омӯзишгоҳи илмию тадқиқотӣ муҷаҳҳаз ба технологияи замонавӣ амал менамоянд. Соли 2023 аз ҷониби Агентии хизмати давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи 13 санади меъёри ҳуқуқӣ таҳия карда шудааст. Ҷумъа Давлатов, директори агентии мазкур, зимни нишасти матбуотӣ ҳамчунин гуфт, ки аз ин лоиҳаҳо 6 тоаш қабул гардида, 3 лоиҳа дар баррасии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 4 лоиҳаи дигар дар баррасии вазорату идораҳо қарор доранд. Дар нишасти Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шуд, ки 28 донишҷӯи ятими кул ва имконияташон маҳдуд ба таҳсил фаро гирифта шуданд. Ҳамчунин зикр гардид, ки ба корти бонкии ҳар яки онҳо маблағ дар ҳаҷми 300 сомонӣ аз суратҳисоби махсуси академия ҷудо карда шудааст. Соли 2023 хадамоти назорати давлатӣ, бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон 328 нафар шахсони ҳуқуқӣ ва воқеии корхонаҳои ба қайд гирифташударо ба ҷавобгарии маъмурӣ кашидааст. маблағи умумии ҷаримаи онҳо қариб 1,7 миллион сомониро ташкил медиҳад. Давлатзода Қудрат, ректори Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Осимӣ, дар нишасти хабарӣ оид ба имзо расонидани шартномаҳои тарафайн бо корхонаву ширкатҳои ватанӣ гуфт. ӯ зикр дошт, ки ин шартномаҳо барои ҳамкориҳои судманд, аз ҷумла барои кушодани филиалҳои кафедраҳои донишгоҳ дар истеҳсолот, гузаронидани таҷрибаомӯзиҳо дар дарсҳои омӯзишии амалӣ ба имзо расидааст. Нашри имрӯзаи нишастҳои матбуотӣ буд пешниҳодатон. То шарҳҳои дигар муваффақ бошед.